рушди соҳаи варзиш ва тарзи ҳаёти солим, бунёди иншооти соҳа, ҷалби васеъи наврасону ҷавонон ба он яке аз ҳадафҳои аввалин дараҷаи ҳукумати мамлакат мебошад. Бо ин мақсад имрӯз дар кишвар намудҳои гуногуни варзиш амал мекунад. қаҳрамони навбатии барномаи Таҳамтан Абубакр Бурҳонзода аз намуди теквандо ИТФ машқу тамрин менамояд. Абубакр ҳамагӣ 5 сол дошт ки рӯй ба солимию нерӯмандӣ ва машқу тамрин овард, мегӯяд устоди дараҷаи байналмилалӣ Меҳрангез Алиева. вақте ки ин писарбача ба федератсияи мо ба толори мо шомил шуд бо падараш, ӯ хеле хурдакак буд. ман ба ӯ шартҳои ҷиддӣ ба ӯ гузоштам, нигоҳ накарда ба синну соли ӯ, ва ӯ хеле хуб қабул кард ва мисли одамои бузург, ва ман ба ӯ имконият додам ва вақте ки тамринояшро ман медидам, ба ман хеле писанд омад. Новобаста ба синну соли худ ғайрат мекард ки аз ҳамун рақибони худ, аз рафиқони худ ки дар якҷоягӣ машқ мекарданд, мехост ки ӯ дар пеш бошад. ва ҳамаи ин чизоро ман мушаххас кардам ва бо падараш ман суҳбат кардам ки хеле ҷиддӣ бошем, чунки ӯ мехоҳад дар мусобиқаҳо иштирок намояд. боиси қайд аст ки Абубакр дар маҳфили теквандои маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри Душанбе ба омӯзиши ин намуд машғул аст. Теквандо ИТФ ба навъи як ҳарбаи шарқӣ шомил мебошад. ин намуд дар соҳаи варзиши тоҷик мақоми хоса дорад. хусусан баъди соҳиби истиқлол гаштани кишварамон, ин намуди варзиш дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ доман паҳн намуд. дар ин баробар теъдоди варзишгарон дар арсаи ҷаҳонӣ низ сол ба сол зиёд гардида истодааст. қаҳрамони барнома асосан бо хоҳиши худ ва роҳнамоии падару модар рӯй ба ин намуд овардааст ва мехоҳад усулҳои теквандоро бо пуррагӣ омӯзад. дар ин роҳ волидонаш маслиҳатгари ӯ мебошанд. мусаллам аст ки имрӯз бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти олии сиёсии кишвар, соҳаи варзиш рушд ёфта истодааст ва дар ин замина варзишгарои мо низ муаррифии Тоҷикистонро дар миқёси ҷаҳон, дар кишварҳои пешрафта ва кишварҳое ки имрӯз варзишҳои гуногунро равнақ дода истоданд, обрӯи эътибори Тоҷикистон низ дар ин марҳила зиёд гашта истодааст. дар баробари рушди соҳаи варзиш фарзанди ман низ саҳми худро гузошта истодааст, яъне беш аз 5 сол шудааст ки дар варзиши намуди тайквандо тамрин мекунад. дар баробари тамрини мунтазами он натиҷаҳои дилхоҳ, яъне натиҷаҳое ки имрӯз дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, сатҳи байналмилалӣ бо ҷойҳои намоён муаррифии Тоҷикистонро анҷом додааст. имрӯз дар тӯли 5 соли тамрини худ дар соҳаи варзиши тайквандо сазовори зиёда аз 20 медалҳо шудааст ки аксарияти онҳо ҷойи аввал мебошад. албатта фахри мо аст. ҳамаи ин заминаи асосии рушди соҳаи варзиш, яъне заминаи он натиҷаҳову он меҳнатҳое ки имрӯз варзишгарони тоҷик ба даст меоранд, ин сулҳу суботи Тоҷикистон аст ва албатта таваҷҷӯҳи хоссаи роҳбарияти кишвар аст. ман падару модарам бар варзиши тайквандо бурданд. муаллимаи ман Алиева Меҳрангез мебошад.
мураббии ҷавон ва бо таҷриба бо шогирд муносибати махсус менамояд то заҳмату талоши ӯ ва варзишгар ҳадафрас гардад. Ба таъкиди Меҳрангез Алӣ ва пеш аз ҳама мураббӣ бояд забони кӯдакону наврасонро аз худ кунад, вориди хислати ӯ гардад ва ҳангоми омӯзонидани усулҳои хоси варзиш бо варзишгар меҳрубон ва ҷиддӣ бошад. Дуруст аст ки барои фаъолияти пурсамар қабл аз ҳама шароити мусоид лозим аст. Бинобар ин федератсия барои ихлосмандони теквандо имконияти заруриро муҳайё намудааст. бо ӯ ба тарзи индивидуалӣ машқ кардем ва дар хеле муддати кӯтоҳ мо ӯро нигоҳ накарда ба синни соли худаш мо ӯро ба мусобиқа омода намудем ва ӯ тавонист иштирок кард. Дар он ҷо ҷои аввалро ишғол намуд. Ин мусобиқаи шаҳрӣ буд. Ман гумон надоштем ки дар ин синни соли худаш ӯ метавонад чунин ҷоро сазовор шавад. бо ҷаҳду талош ва тамринҳои пайдарпай ин навраси хушзавқ ва бо ҷасорат тавонист ки солҳои аввали варзишгариашро бо омӯзишу омодагиҳо сарф карда рӯи майдон барояд. Асосан варзишгар бо иштирок дар сабқатҳои ноҳиявию шаҳрӣ ва оҳиста оҳиста минтақавию ҷумҳуриявӣ даст боло гардид. ҳамин аст ки иштироки фаъол дар сабқатҳои дохилӣ роҳи ӯро барои қувваозмоӣ дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ боз намуд. Аниқтараш соли 2018 дар мусобиқаи байналмилалӣ ки дар ҷумҳурии Қазоқистон баргузор гардид, нерӯи худро санҷид. ман соли 2019 дар Қазоқистон чемпионат буд. ман ҳамуҷа рафтам. дар он ҷо иштирок намуда ҷои аввалро гирифтам. рақибом аз Қазоқистон, якташ аз Россия буд. соли 2019 дигар мусобиқаи байналмилалӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, Абубакр иштирок намуд. дар ин сабқати варзишӣ варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷумҳурии Узбекистон ва ҷумҳурии Қазоқистон иштирок намуданд. Абубакр аз намуди муҳорибавӣ миёни синну солҳои худ дар ҷои дуюм истод. илова бар ин варзишгари наврас футболро низ дӯст медорад. ба қавле дилбохтаи варзиши рақами якум аст ва дар вақтҳои холигӣ дар ин намуд шуғлварзӣ мекунад. охири моҳи апрели соли равон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 55-солагии таъсисёбии теквандои ТФ мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид ва дар ин мусобиқа низ Абубакр мақоми аввалро гирифт. боиси қайд аст ки дар сабқати мазкур варзишгарони аз 7 то 13 сола иштирок намуданд. теъдоди ширкатдорон 162 нафарро ташкил дод. аз барномаи машқҳои маҷмӯӣ иштирок намуд, яъне ки тӯлӣ. дар ин ҷо дар байни камарбандҳои сурх синни солашон аз 9 то 10 сола иштирок варзид ва дар он ҷо тавонист бали баландро сазовор гардид ва ҷои якумро ишғол кард.
абубакр дар баробари рӯй овардан ба варзиш дар мактаб низ бо баҳои аъло мехонад. Ном бурда таълимгирандаи литсеи президентӣ барои кӯдакони болоиқати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе мебошад. дар таҳсилу донишомӯзӣ низ писарӣ фаъол аст. фанҳои математика, забони англисӣ ва тарбияи ҷисмониро дӯст медораду ба онҳо аҳамияти махсус медиҳад. ҳамсинфонаш низ бо ӯ муносибати хуб доранд ва худи ӯ низ кӯшиш мекунад ки ба дарсҳо бо омодагии хуб ҳозир шавад. Я классный руководитель Абубакра. Ман муаллимаи Абубакр мебошам. Ӯ дар синфи сеюм таҳсил мекунад ва бо баҳои 4-5 мехонад. бачаи хушахлоқ, меҳрубон, чустучолок ва фаъол мебошад. дар миёни ҳамсинфонаш обрӯву эътибори худро дорад. ман дар оянда на танҳо дар ҷодаи варзишиаш, балки ба таҳсилу донишомӯзӣ ва зиндагонияш барор мехоҳам. Не только в спорте, но и в жизни. мо имрӯз тамоми кӯшиши худро ҳамчун падар, ҳамчун шахси масъул барои боз ҳам рушд ёфтани фарзанд кӯшиш мекунем. ҳамкориро бо мураббиён боз ҳам ба таври доимӣ ба роҳ мондагӣ ҳастем. ин ба мо имкон медиҳад ки фарзандро дар як рӯҳияи солим ба воя расонем, ҳисси ватандӯстӣ ва меҳанпарастиро дар вуҷуди фарзанд бедор созем. зеро чӣ хеле ки борҳо таъкид гаштааст аз ҷониби пешвои муаззами миллат, тоҷикистонро мо бояд обод кунем, тоҷикистонро мо бояд созанда кунем ва ин ҳамаи ин бо мақсади боз ҳам муаррифии тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад. мо дар оянда низ кӯшиш мекунем фарзандро дар як рӯҳияи солим тарбия намуда дар самти муаррифии тоҷикистон, муаррифии сазовори тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ саҳм гузорем. аз миёни медалҳои ба даст овардааш 9 тояш тилло боқӣ монда биринҷӣ мебошанд. ҳамзамон бо кӯшишу ғайрати зиёд соҳиби дипломи ифтихорнома ва сипосномаву сертификатҳои махсуси соҳаи варзиш гардидааст. аҳли эҷоди барнома низ ба ин варзишгари наврас ва муваффақ барору комёбӣ таманно менамояд. умед аст ки Абубакр бо тамринҳои пайваста усулҳои ин намуди варзишро амиқан аз худ карда дар ҳама гуна сабқатҳо дастболо мегардад.